салом бинандагони арҷманд, сархати хабарҳост аз студияи радиои Озодӣ. дар ин нашри барнома дар бораи яксолагии ҳуҷуми Русия ба хоки Украина, ёрии Бонки ҷаҳонӣ ба мактабҳои Тоҷикистон, қатли духтари тоҷик ба дасти падар ва мулоқоти вазирони корҳои хориҷии Амрико ва Осиёи марказӣ дар Остона ва хабарҳои дигар мегӯем. додгоҳи шаҳри Душанбе як падари тоҷикро барои то дами марг латукуб кардани духтари 11-солаш ба 25 соли зиндон маҳкум кард. Додистони кулли Тоҷикистон рӯзи 23 феврал бо нашри як баёнияи расмӣ гуфт, Гурей Саидов, сокини ноҳияи Шоҳмансури Душанбе, охири моҳи октябри соли гузашта Мадинаи Хурдсолро ба дуздии 1000 сомонӣ аз ҳамёнаш муттаҳам кард ва аз ӯ хост иқрор шавад. Азбаски посухи рад гирифт, ӯро аввал латукуб кард ва сипас бо вуҷуди мухолифати модар он қадар бо асобу тасмааш зад, ки тифл дар хона ҷон дод. назари падари Мадина маълум нест, вале бар асоси ҳукми додгоҳ Гурей Саидови 67 сола бояд 25 соли дигар ва ё шояд тамоми бақияи умрашро дар зиндон сипарӣ кунад. Бонки ҷаҳонӣ эълон кард, ки барои беҳтар кардани дониши сусти муҳассилини тоҷик, шеваҳои таълим ва мактабҳои фарсудаи Тоҷикистон $50 миллион кӯмаки бебозгашт медиҳад. Шӯрои мудирони бонк рӯзи 23 феврал тарҳи муҳити таҳсил дар Тоҷикистонро тасвиб кард, ки ҳадафи он ба роҳ мондани шеваҳои босамари таҳсил, таъмиру тармими синфхонаҳои фарсуда ва таъмини онҳо бо абзорҳои нави таълимӣ аст. дар баёнияи Бонки ҷаҳонӣ омадааст, бо вуҷуди он ки бештар аз 96% кӯдакони тоҷик дарс мехонанд, дониши онҳо мутобиқ ба талабот нест. Масалан, фақат андаке бештар аз нисфи кӯдакони синфи 2 дар як дақиқа 40 калима мехонанд, ки меъёри хондани дуруст будааст. бақия ин маҳоратро надоранд ва суст мехонанд. аҳволи кӯдакони синфи 4 аз ин ҳам бадтар будааст. Бонки ҷаҳонӣ мегӯяд, ҳамчунин мактабҳои зиёди Тоҷикистон муҳтоҷи шароити беҳтар ҳастанд ва масалан барои 300 хонанда ба ҳадди миёна фақат як ҳоҷатхона мерасад. дар сурати иҷрои тарҳи кӯмакӣ бештар аз 40 000 хонанда, 1200 омӯзгор ва 65 мактаб аз он баҳра мебаранд. имрӯз аз замони оғози ҷанги Русия дар Украина як соли расо сипарӣ шуд ва дар ин рӯз ҳам ҷангҳои сахте дар шарқ ва ҷануби Украина идома дорад. бо вуҷуди сафарбар кардани нерӯи қавии низомӣ ва манобеи зиёд, артиши Русия ба муқовимати сахти сарбозони Украина рӯбарӯ аст. Владимир Зеленский, раис ҷумҳури Украина, рӯзи 24 феврал дар як паёме ба мардум гуфт, ки рӯзи 24 феврали соли гузашта мардуми кишвараш на парчами сафед рамзи таслим, балки парчами Украинаро интихоб кард. ӯ гуфт, мо медонем, ки имсол соли пирӯзӣ барои мо хоҳад буд. дар тӯли як соли гузаштаи ҷанг аз ҳар ду тараф даҳҳо ҳазор нафар куштаву маҷрӯҳ шуданд. дар Душанбе имрӯз бо ташаббуси сафорати Украина намоишгоҳи аксҳои ҷанги беасоси Русия барпо мешавад ва 4 соат баъд дар ин бора дар ахбори Озодӣ суҳбат мекунем. қарор аст рӯзи 28 феврал дар шаҳри Остона ҷаласаи вазирони корҳои хориҷии Иёлоти Муттаҳидаи Амрико ва Осиёи марказӣ барпо шавад, ки бо исми маҳфили 35-як маъруф аст. барои ширкат дар ин ҷаласа Энтони Блинкен, вазири умури хориҷии Амрико, ба Қазоқистон сафар мекунад. дар хабари вазорат аз рӯзи 23 феврал гуфта мешавад, ки дар ҷаласа сари масъалаҳои ҳамкориҳои иқтисодӣ, энержӣ, муҳитзистӣ, ҳамкориҳои амниятӣ миёни Иёлоти Муттаҳидаи Амрико ва кишварҳои Осиёи марказӣ тамаркуз хоҳанд кард. қарор аст Блинкен бо ҳар як вазири хориҷии минтақа, аз ҷумла вазири корҳои хориҷии Тоҷикистон Сироҷиддин Муҳриддин ҷудогона мулоқот карда дар бораи ҳамкориҳои дуҷонибаву бисёрҷониба ва ҳадафҳои муштараки шукуфоӣ, амният ва демократӣ дар минтақа суҳбат кунад. баъди Остона Блинкен ба Узбекистон ва Ҳинд сафар хоҳад кард. як муассисаи имдодии Созмони Милал мегӯяд, танҳо дар моҳи январи имсол аз тариқи қаламрави Тоҷикистон барои мардуми муҳтоҷи Афғонистон беш аз 4000 тонна орд фиристодааст.
برنامه اوزقواری جهانی با نشر یک بیانیه رسمی در روز 23 فوریه گفت که در همین ماه همچنین بیشتر از 1500 تن ارد خریده است و آن را به افغانستان می‌فرستد. در همین مدت از فرودگاه دوشنبه هواپیماهای مسافربر 19 دفعه به فرودگاه‌های گوناگون افغانستان پرواز کرده، عمدتاً کارمندان مؤسسه‌های امدادی سازمان ملل را برای اجرای مأموریت‌هایشان بردند. تاجیکستان یکی از کشورهای مخالف حکومت طالبان در افغانستان است و از هر گونه رابطه رسمی با نمایندگان این گروه تندرو پرهیز می‌کند. و حالا توجه کنید به قرب اسعار که بانک ملی برای امروز 24 فوریه تعیین کرده است. 1000 روبل روسی بر عوض 145 سومانی و 50 درم، $1 آمریکایی 10 سومانی و 88 درم و 1 یورو 11 سومانی و 54 درم پیشنهاد می شود. قرب پول خارجی در بانک‌های تجارتی می تواند فرق کند. این بود سرخط چند خبر تا این ساعت. 4 ساعت بعد در اخبار آزادی وا می‌خوریم. تا بعد.